салом алейкум дӯстони азиз. саломи худро ба тамоми подписчикони бобои холдорбой ба канали худам мерасонам. саломи худро ба тамоми мардуми мусулмонои рӯи дунё мерасонам. баъдан чӣ гуфтаниё дорам? ба гуфтаниёи ман ба ҳамин Абдурозиқҷон. Абдурозиқ дар ҳаётат кори хато кардестӣ. мегӯянд ку бепир марав ки дар амони ҳарчанд сикандари ҷаҳонӣ бе устод ҳечи. Абдурозиқҷон фаҳмидӣ? ина аввалин устоди ман дар ҳамин худованд сабаб карда ки дар ҳамин роҳи санъат, дар ҳамин роҳи актёрӣ аввалин устоди ман Дон Жуанай. баъдан қати мугам бо мақсад ҳамин ду бародар қати мақсад ман ҳамкорӣ кардам то ҳамиқа вақта мақсад чӣ мара айрӯи ҳамин ду бародаро мақсад гирифтан дар майди мардум муаррифӣ кардан, мара шинос кардан, не ки моша мара ҳеҷ кер намешинохт. Абдурозиқ бо гуфтанем ки ҳозирам вақтай пушаймон мешӣ, ту ирӯза пула нигаҳ накав. Абдурозиқ фаҳмидӣ? Ояндата фикр кар ки оянда чӣ мешавад. Аллакай ай ҳозира подписатся кардисиятара. Фикри ояндата ка Абдурозиқ. Фаҳмидӣ? Дусум пули ирӯзара нигаҳ накав. Абдурозиқ ояндата фикр ка анами меҳнату заҳматҳои ин бародари барона нигаҳ ка ки иқадар 3 сол мақсад дар байни мардум торо муаррифӣ кард, тора мақсад шинохта кард, ту иқа звезда шидӣ, иқадар мақсад чӣ шидӣ, ҳамин рӯз омада инро мақсад пас мезанӣ. ҳеҷ вақт ин кора накард, ҳеҷ вақт. ина ман шахсан ман худам гап мезанам ки мара шахсан мара Дон Жуан мақсад устоди аввалини ман Дон Жуанай. ман дар тамоми ҷо гап мезанам ки аввалин бор ман рафтам пеши Дон Жуан гап задам ки бародар мақсад ман ҳамин корда завқ дорам, ҳамин корда мақсад мара дастгирӣ кар, мара мардум мақсад дар байни мардум муаррифӣ кар. баъдан дуюм бародар мақсад мугам бо ҳамроҳии ҳамин бародаро мо мақсад ин шидем муаррифӣ ино канали бобои холдорбой, ин мо шидем бобои холдорбой мақсад тамоми рӯи ҷода мешиносанд мона. Абдурозиқ бо мегӯям ки кори хато кардестӣ, ҳозирам вақтай гуфти урусо поиз ушол неҳол неушол нарафтай поиз, ҳозирам вақтай аира баргард биё ҳамин пеши якай барон. ин ҳамин гапи ман Абдурозиқ ба шумо ки мақсад об руд мереза. Аллакай уже дар байни тамоми мардум уже паҳм шид и гап. ба худо қасам об руд мереза. Нону намаки якай нам барона фикр кар ки рӯзай ба паси нону намак кур мекана акай Абдурозиқҷон. фаҳмидӣ? ана нону намака бояд пос донистан дар корай. ҳеҷ вақт акай барона мақсад парвадид накар. ҳозирам вақт дорӣ, баргард биё, мақсад то бахшиш пурс, ҳамин корро бо давом дода рафтам ки мо ба хотири акай барон шуморо тамошо мекардем. шуморо ҳеҷ кар намешнохт. акай барон овард шуморо шинос кард, мақсад муаррифӣ кард. ман мақсад на акай барон да кор дорам, на акай шумо да Абдурозиқ кор дорам. хайра фикри шахсӣ ман ҳамиқа ки беустод ҳечи. ин ҳамиқа гапи ман Абдурозиқ ба шумо. боқӣ хонаобод зинда ва саломат бошед.